Салом дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯз мана новинкаҳои бо шарфу таккашакҳою шарфҳои шифони дубайский камтар реклама кунам. Дар аввал ҳамин шапочкаҳои таккашаки нигиндорак, анамиқа расцветкаша 250 рубли, ки ба кадомаш маъқул скриншот кунед, номерои мо ватсапи манба равон кунед. Инҷа баъд шарфҳои шифон дубайский духтаро 800 рубли, аҷоибот хушрӯяк, гирдакош турдор. 4 расцветкаш ҳаст. Расцветкае ки рӯи экран бинед, ҳамаш наличи ҳаст. 800 рубли шарфҳои дубайский, инҳо шифони тоза. Инҷа ба ҳаст бо ҳамин гуна шифонҳои този дубайский 1000 рубла инҳо. Болошам хел гулош зинда зинда. 5 расцветкаш яъне наличи ҳаст. Нигоҳ кунед, чӣ хел гулош хушрӯ, боли сар ба ҷойбод хушрӯ меояд. Сатр бандед, хоҳед сатр, хоҳед пушт бастан ба бият хушрӯ. Инҳо шифонҳои дубайский 1000 рубла. Хел намуду сохтуш. Такпошкаш 250 рубли отдельно духтаро. Инҳо таккашакош яъне қатъи нест. Таккашакош ҷудоӣ фурӯхта мешавад 250 рубли. Инҳо 800 рубла. Боз инҷа ба новинка овардем духтаро, гирдашон хеле кулоли фасони хушрӯа. Болоҳои сараш виш. Намин яъне намуду сохташ ҷойбод фасонак. Гирдои китфатон ки хушрӯ маҳкам мекунад. Хеле турдор. Тагаш яъне шифон. Инҳо дубайский шифонҳо. Ҳамин 5 расцветкаша наличие. Мана пушташа нигоҳ кунед, чӣ хушрӯа. Хеле яъне духту сохту намудааш. Калонакак. Болоҳои сарашам нигоҳ кунед, чӣ хел шифки хушрӯа. 800 рубли. Яъне ин расцветка ки рӯи экран бибинед наличие ҳаст. Доставка тамоми шаҳрба равон карда мешавад. Доставка тамоми шаҳрба, яъне доставкамо ҳаст. Мо аз шаҳри Новосибирск доставка тамоми шаҳрба яъне равон мекунем. Инҷа ба ҳаст ҳамин шарфако 1000 рубла. Инҳо аҷоибот фасони хушрӯиҳои дубайский. Бисёр хоҳиш шуд барои келин муштагиёни арӯс муштагиҳо, барое ки занҳое ки аввал мана аллакай ҳаво гарм, аввали баҳор мехоҳем хел шарфако пошанд. Марҳамат, шарфҳои дубайский 1000 рубла, шифонош тоза инҳо. Ҳамин расцветкаи рӯи экран мебинед наличи ҳаст. 6 расцветкаша наличи. Шам 1000 рубла. Бо инҷа ба ҳаст маечни. Инҳоям турецкий 750 рубли. Инҳо материалаш маечни, ҷойбод инҳоям фасонка хушрӯа. Намхел нигиндор. Инҳош отдельно таккашакош. Хаймако барои яхел омадани сатрако тагашба бастан. Мана маечни. Нигиндорако. Мана нигинош чанд намуд аст. Расцветкае ки рӯи экран бибинед, мана бо давомаш наличи ҳаст, яъне барои фурӯш ҳаст. Ҳамин фақат ки рӯи экрананда будагӣ, яъне расцветкаҳо наличи ҳаст. Намудако шарфҳои 1000 рубла, 650 рубли. Бо инҷа ба ҳаст шарфакҳои хебе гулдор, ду тарафаша пошта мешавад, яъне гулаша боли сар ба оварда мешавад ё ки пушт ба оварда мешавад. Инҳо 400 рубли. Ин расцветкаш ҳаст наличи. Нигоҳ кунед, чӣ хел гулош хушрӯ, зинда зинда хушрӯ. Баҳор ба метавонед паплиноки хел кира поштам ба сатр бастан ба пушт бастан ба, яъне мешавад хеби. Инҳо асар намеғалтад. Ин расцветкаҳош ҳаст наличи. Инҷа ба овардем бо шапкачаҳои таккашак 350 рубли. Инҳо яъне дусия намуд мешавад. Инҳо 100% турецкиш. Нигоҳ кунед, ленташ чӣ хел баланди хушрӯ, мисли зажим баланди калон калони хушрӯа. Хеле калони хушрӯа. Подъёмаш беҳад баланд. Инҳош 350 рубли. 250 рублаш буд, ленташ камтар, яъне пасттар буд. Инҳош бошад калон калон ленташ. 350 рубла. Инҳо 100% турецкий. Хебе шапочкаш. Расцветкаш беҳад бисёр. 12 намуд, яъне расцветкаш аст. 12 намуд, яъне расцветка ҳаст. Наличии. Бо лента, яъне попакҳои мои сар ҳаст. 150, 250 зажимо ҳаст. Ҳаст, яъне наличии. Бикунед боли сар чӣ қадр кулоли хушро мистад, ленташ худаш маълум. Зич зич духтаги лентаоша. Ҷои холигишам нест тамоман. Яъне лентадори турецкиҳо таккашако. Якта обычный резинкаи сартома мекунеду, ино мекашид сартома тамом. Шумо шарт не ки сартома зажим занед ё ки попак кунед, ме худаш мана калон мебиёд. Нигоҳ кунед мана. Мадин Туркия, инҳо 100% турецкий. Намудакош. Ҳама расцветкаҳош ҳаст, ҳозир наличии. Метавонед номерои имо ватсапи ва ма скриншот карда равон кунед. Кадом шаҳр бошед, мо доставка равон кунем. Ду-се нафар шуда, яъне харидорӣ кунед, бо барои шумо доставкаш арзон меғалтад. Яъне доставка 300 рубл тамоми шаҳр ба равон кунем мешавад. Мо фақат Россия ба равон кунем, Тоҷикистон ба мо доставка равон намекунем. Фақат территорияи Россия кадоме ки шаҳранда бошед, масалан, равон карда мешавад. Инҷа ба ҳаст фирдавсои турецкий 100% инҳоям 700 рубли. Инҳо калон яъне. Ана тани манекенба дидисид, сари манекенба калони чихия поёнакош, ана мин яъне турецкий калон калон. Баъзеҳо гуфтанд детский, детскиш бо отдельно, детскиш тамоман шапочкаш дига хел ҳам майда. Инҳо калон калон турецкий. Аз ма коробкашам нишон медиҳам чихия. Ами расцветкае ки рӯи экран ба мебинед наличие ҳаст. Нигоҳ кунед бараш чихе калони хушрӯа. Ну расцветкаш ҳаст, наличие. 700 рубли нархаш, турецкий 100%. Гирдакош. Аллакай бисёро фирдавсӣ медонанд. Коробкаҳои фирдавс. Нигоҳ кунед мана 100% турецкий, мадин Туркия. Фирдавсо 700 рубли. Ҳама ҳами расцветка наличие ҳаст, духтаро, ки ба кадом расцветкаш маъқул бошад, скриншот карда партоед, доставка мо шаҳри шумо ба яъне равон кунам. Айн пешанги видеоям, яъне сатракҳое ки партофтагим, ҳамаш наличие ҳаст. Ман бисёр сатру ромоло гирифтам барои он ки бисёр занҳо хоҳиш карда будам. 600 рубли ромолокҳои бенигиндор, Калифорния материалаш, первый сорт Калифорния материалаш. Инҳо пат намбурорад, мехоҳед фирдавс бо ин духту сохташ, мо фирдавс бо ин материалаш Калифорния 600 рубли. Хоҳед пешаша султанкам бошед, хоҳед наоборот кунам бошед. Мана духташ чисто фирдавс мана. Сохти фирдавс, духти фирдавсу, фақат ки материалаш фарқ мекунад. Инҳо Калифорния вай бошад, фирдавс дига намуд материалаш. Ами расцветкае ки рӯи экрананда ҳаст, инҳо яъне наличие ҳаст. Барои фурӯш. Пушташ чихия? Секунҷа. Секунҷаи мисли румол. Выборома бисёр, духтаро, расцветка бисёр. Метавонед яъне бемалол выбор кунед. Ами румолако овардем. Инҳо Калифорния 550 рубли. Ами 5 расцветкаш ҳаст, яъне 5 расцветка. Ина хоҳед сатр кунед мебандед, хоҳед дар пушт мебандед. Хайр, ин желание худатон чӣ хоҳед баста мешавад. Материалаш инҳоям Калифорния первый сорт. Инҷа ба ҳаст бо нигиндораш 650 рубли. Ми расцветка ки рӯи экран мебинед, ин наличие ба ҳаст, яъне расцветка тамом. 6 намуд. Инашам хоҳед, яъне сатр, хоҳед дар пушт. Чӣ хоҳед, яъне мебандед. Инҷа ба ҳаст ҳаккашакҳои манашка мегӯем 300 рублей. Ҳама расцветкош ҳаст наличии. Пешаш мана султанка, пешаш ҳамту кулола. Яъне ҳаст ҳамин наличии расцветкое ки рӯи экран мебинед, ҳамаш наличии ҳаст. Доставка тамоми шаҳрба, яъне равон карда мешавад тариқи почта. Одамо ки тариқи почта сару кор гирифтагӣ не, почтаи намедонам. Номерои ман мана болои экран метавонед занг занед. Ман тариқи почта бор роҳӣ кардан, бор гирифтан ба шумо мефаҳмонам ки чӣ хел тамоман қиин не. Почта ҳамон ҳар як муҳаллае ки шумо зиндагӣ мекунед, почта ҳамон муҳаллаба ҳаст. Ин яъне почта почтаи давлатӣ, почтаи мо не, масалан почтаи худомо не, ёки почта бисёре мегӯянд ки чӯба қимат, мегӯянд 300 рубл. Ин почта почтаи мо не ҳастиш, ин почтаи давлатӣ. Моям масалан хай ҳамин боромоя ҷамъ мекунем, одамое ки касоне ки хай заказ карда мо бурда, яъне почтаи давлатиба месупорем, баъд одамо қабул карда мегиранд. Ина мо худамо нарх намондем ё худамо вай мекунем, зависит аз килош вобаста. Масалан боротон ҳар чӣ қадр вазн мешавад, ҳам қадар яъне суммаш бисёртар мешавад. Барои ҳамин ин почта почтаи давлатӣ. Ин почтаи мана шумо ягон ҳеҷ чӣ кор карда наметавонед. Бисёре мо ки шумо почта ё қимат гуфтед 300 рубл қимат. Хай почта представить кунед шумо ка дига шаҳранда, а дига шаҳр то пеши ҳамон доми хонатон 300 рубл ба боротонро бурда метиҳад. Ин кори ҳам осон, масалан ҳам кори чӣ гӯям, чизи дар кортонро мегиред. Масалан аз Тоҷикистон якта чиз заказ кунед, як кас ба хушомад мезанед, бори мана гирифта бид, илтимос, ё ки вай мекунед, чем як кас ба сухан кардана. Ҳозир темболи мана қиин, ҳамара рӯҳҳо қиин шудагӣ, темболи як кас ба сухан кардана худтон мана тайёр ҳама намуду чизако аст, мегириду хотиратон ҷамъ шуд ки ба суханам намекунед, ашки хафаям намешед ки бори мана гирифта наомад ё ки вай накард. Бемалол мана ҳамин боро рафта мерасад шумо ба. Ромолако наличиба лапша, ин ромолако ҳаст бо. Ҳамин буд имрӯза, яъне видеои мо духтаро, ки ба кадом расцветкое ки ҳамин имрӯза видео маъқул шуд, ин пешанги видеоам ҳамаш сатру ромоло. Скриншот кунед, номерои мо ватсапи ман ба равон кунед. Доставка тамоми шаҳр ба равон кунем. Одаме ки почта намедонанд, марҳамат занг занед, мо хушрӯкра мефаҳмонем ки тариқи почта бор роҳӣ кардана. Боқӣ саломат бошед то видеоҳои оянда, дар паноҳи Худо бошед дӯстон.